Ассалому алайкум бародаро. Меҳмони магазини запчаст электромобил ки барои шумо хустан пешниҳод кардем барои подписчикҳо. Бисёр одамон мепурсанд ки дар душанбе баъзан запчастҳое ҳастанд ки танқисӣ мекашанд аз куҷо биёрем. Ина мо ҳозир магазини автозапчасте ҳастем ки оптови гӯям хато намекунем. Аз ҳама арзонтарин мағоза дар душанбе. Тамоми таксистҳо дар мақсад кадом одамое ки мебинанд чизоро мақсад диққат кунанд ки дар бораи чӣ гап задастем. бинед бародаро, оптикаи тамоми намуд запчастҳои моделҳои электромобил, чӣ намуди моделҳоеда ки запчаст тамоми чиша қариб дорем, ҳозир якта ба якта мақсад мегӯям дар бораашон. Фар, катафот, редуктор, мақсад бампер, бампери пеш, бампери қафо, фарои дарози қафо, фарои пеш, никел, диска, тамоми чизе ки мақсад крилу багажу чӣ чизе ки мақсад мошинои электромобил доранд, ҳама чиша қариб дорем. Бародаро бинед, запчастҳои Ion S ҳама моделиш ҳаст. Калоткию шишаҳои тори мақсад шишаи холии фару мақсад запчастҳои ходовой, қисмҳои ходовойш, қисмҳои кузовноиш ҳама чиш ҳастай. Ion S Plus, Ion S Max, Ion U, U Plus, BID E2, Chin Plus, Yan Plus, Yan Up, Song Plus, вай бад Volkswagen ҳастай, Neta U ҳастай, Neta X, Wellmaster ва дигар моделҳое ки камёбанд запчастош дар мо ҳастанд. Бисёри моделҳои электромобил дар мо ҳастанд. Бинед ба бародаро, ба запчастҳои Dongfeng ҳам ҳама чизош ҳаст. Chang'an A07, Chang'anҳои 2018, 2023-24, швеллерои пешиш, мақсад кузовноиш, бачоки ов, бачоки чизаш, қариб ҳама модел редукторошон мақсад чӣ чизе ки Dongfeng дорад, Chang'an дорад, A07 бо чизай 2018, 2019, 2023-24 моделҳои электромобиле ки камёбанд дар мағозаи мо ёфта мешавад. Ба кавои ҳама модел қариб мошино Ion S, Ion U Plus, S Max, E2, BID, Chin Plus, Yan Plus ҳама моделош қариб ҳастанд. Фарошон ҳастанд, фарои E2, фарои Ion S Plus, S Max, U Plus, Chin Plus, Neta X, Neta U ҳама чизоша ҳама моделҳои фарошон ҳастанд. баъд оҷо чашкаву пашкаву амортизатору ҳама чизо қариб филтрои ҳама мошин электромобил ҳастанд. ҳамин кадом модели чизое ки дар корем Instagram сомонаи Instagrami мо BID zapchast.tg. мо ҳаррӯза мақсад нархномаву аксияву нархномоя чӣ чизе ки маъқул аст ҳамин сомона метавонед шумо пурсиш кунед. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.